Ассалому алайкум тамошобинони иззатманд. Кирдори зидди ҳуқуқӣ, яъне ҷиноят ё ҳуқуқвайронкунӣ дар ҳама давру замон ҳамчун вайронкунандаи муносибатҳои ҷамъиятӣ ҳаст ва мемонад, ки аз таъсири он ба ҳаёту саломатӣ, моликият ва амнияту осоиштагӣ зарар расонда мешавад. Нашри навбатии барномаи милитсия хабар медиҳад, чун ҳамешагӣ шуморо бо хабарҳои криминалӣ ва фаъолияти милитсияи суғд шинос менамояд. ба шарҳи гузоришҳои имрӯзаи барнома таваҷҷӯҳ намоед. Мубориза бар зидди муомилоти ғайриқонунии воситаи нашадор қадами устувор баҳри ҳифзи ҳаёту саломатии шаҳрвандон аст. Ҳафтаи гузашта милитсияи шаҳри Бӯстон чеҳраи нашаҷаллоб Мирзоалӣ Сафаров, сокини 48-солаи ноҳияи Восеи вилояти Хатлонро ошкор сохт. Кормандони оперативии шӯъбаи вазорати корҳои дохилӣ дар шаҳри Бӯстон бо доир намудани маҷмӯи чорабинҳои оперативии ҷустуҷӯӣ чеҳраи боз як нашаҷаллоберо ошкор сохта аз оқибати зараровари воситаи нашадор ҷомеаро ҳифз намуданд. Шаҳрванд Сафаров Мирзоалӣ Саидаҳмадович соли таваллудаш 1975 иstiqomatkунандаи ҷамоати деҳоти Туғараки ноҳияи Восе, ки қаблан бо моддаи 110 кодекси ҷиноятӣ қасдан расонидани зарари вазнин ба саломатӣ суд шудааст, ислоҳнашавандагиашро ин навбат дар самти муомилоти ғайриқонунии воситаи нашадор нишон дода, такроран сарнавишти худро ба олами ҷиноятӣ пайваст. Дар ҷараёни коркардҳои оперативӣ милитсияи шаҳри Бӯстон дар ҳудуди шаҳри Душанбе аз номбурда 1 килои 320 грамм воситаи нашадори намуди ҳашиш мусодира ва ба ҳаракатҳои ҷиноятиаш нуқта гузошт. пул гуфтем барои кайфу барои пул гуфта ҳамин корро кардем, ба ҳамин кор даштем. муроҷиат мекунем ба ҷамъро ки ба ҳамин кор даст назананд. оқибаташ мисол мегирем зарарай оқибаташ ҳамин озодӣ маҳрум аст. мусодираи 1 килои 320 грамм мухаддароти намуди ҳашиш ва оғози парвандаи ҷиноятӣ бо моддаи 200 кодекси ҷиноятӣ натиҷаи коркарди ахбороти оперативӣ аст, ки милитсия давоми моҳҳои ноябр ва декабр бо роҳандозии чорабинҳои марҳилавии оперативӣ ба даст овард. Дастоварди оперативӣ натиҷаи корбарӣ бо як нафар нашаманд аст, ки ахиран сарчашмаи таъминкунандаи воситаи нашадор шаҳрванд Мирзоалӣ Сафаров тавассути ӯ муайян шуд. Дидаву дониста даст задан ба нашаҷаллобии гумонбаршуда Мирзоалӣ Сафаровро, ки ба тозагӣ аз муҳити озод баҳравар гашта буд, боз ба маконе раҳнамоӣ мекунад, ки барои ислоҳ шудан аз каҷрафторӣ пешбинӣ шудааст. гузориши навбатии барнома низ вобаста ба фаъолияти шӯъбаи вазорати корҳои дохилӣ дар шаҳри Бӯстон дар самти ошкорсозии ҷиноят омода шудааст. Дар шӯъбаи мазкур Зоирҷон Урунов, сокини 19-солаи ноҳияи Бобоҷон Ғафуровро бо ҷурми дуздии дучархаҳои скутер дастгир карданд. Номбурда давоми наздик 2 моҳ дар ҳудуди шаҳраки Палоси шаҳри Бӯстон 4 адад скутер тасарруф намудааст. ба милитсияи шаҳри Бӯстон муяссар гардид, ки баъди ба қайдгирии дуздии дучархаҳои скутер дар ҳудуди ҷамоати шаҳраки Палоси шаҳри Бӯстон шахсияти содиркунандаи ҷиноятро муайян ва дар шароити идорашавандаи оперативӣ дар болои дуздӣ ӯро ғофилгир созанд. Шаҳрванд Урунов Зоирҷон Рабиевич соли таваллудаш 2004 иstiqomatkунандаи ҷамоати деҳоти Дадабои Холматови ноҳияи Бобоҷон Ғафуров нафарест, ки давоми моҳҳои ноябр ва декабри соли равон ҳудуди шаҳраки Палосро макони дуздӣ интихоб намуда аз саҳни дарвозахона ё дохили ҳавлиҳои иstiqomatӣ пинҳонкорона воситаҳои нақлиёти скутерро тасарруф мекард. Масалан, санаи 11 декабр тахминан соатҳои 2 шаб тавассути девори иҳотавӣ вориди манзили иstiqomatии шаҳрванд Ихтиёр Сотиболдиев, иstiqomatkунандаи кӯчаи Алиеви шаҳраки Палос гашта, аз саҳни ҳавлӣ бо навбат 2 адад дучархаи скутерро тасарруф намудааст, ки ҳар кадоме 3500 сомонӣ арзиш дошт. ягон кас шуморо кӯмак кард барои тасарруф кардани скутеро? Я худатон будед? дар умум 4 адад дучархаи скутери ба сокинони шаҳраки Палоси шаҳри Бӯстон тааллуқ дошта ғаниматест, ки гумонбаршуда ба яғмо бурда ба ҷабрдидаҳо зарари моддӣ ва худаш аз фурӯши он фоида ба даст овардааст. скутерҳои рабудашуда ҳар кадоме аз 3500 то 4500 сомонӣ арзиш доштанд, ки гумонбаршуда онҳоро ба нархи арзон баробар ба нисфи арзиши аслӣ фурӯхтааст. Дута скутер дигоҳ истодагӣ буд, сархестам нест, ҳамон скутеро нест. Якта скутер 3-3.9 дета нархаш аст.
коргузории дастаҷамонаи хадамотҳои оперативӣ ва самти хизмат имкон дод ки парда аз рӯи дуздиҳо бардошта ва ба нобакориҳои Зоирҷон Урунов нуқта гузошта шавад. Вобаста ба шахсияти гумонбаршуда гуфтанд ҷоиз аст ки моҳи феврали соли 2023 барои дуздӣ суд шуда нисбаташ ҷазо дар намуди корҳои ислоҳӣ ба муҳлати 1 сол татбиқ шудааст. идома додани нобакориҳо ва дар ҳолати рецидив содир намудани дуздиҳои навбатӣ роҳи Уруновро ба маҳбасхона тахту ҳамвор намуд. имрӯзо яке аз самтҳои фаъолияти милитсияи суғд пешгирӣ аз муомилоти ғайриқонунии маводҳои тарфгарӣ мебошад. зеро ҳарчанд қонунгузории ҷумҳурии Тоҷикистон онро манъ кардааст, аммо қонуншиканиҳо дар ин самт ҷой дорад. бо назардошти халалдорсозии оромӣ ва дигар оқибатҳои нохуш, воридот, хариду фурӯш ва истифодаи ҳама гуна маводҳои тарфгарӣ ҳарчанд дар қаламрави ҷумҳурии Тоҷикистон манъ карда шуда бошад ҳам, дар арафаи иди соли нав мо шоҳиди ҳолатҳои даст задани шаҳрвандон, бахусус наврасону ҷавонон ба муомилоти ғайриқонунии маводҳои тарфгарӣ мешавем. масалан, кормандони шӯъбачаи милитсияи соҳили рости шӯъбаи вазорати корҳои дохилӣ дар шаҳри Хуҷанд дар натиҷаи роҳандозии чорабинҳои оперативии ҷустуҷӯӣ ва санҷиши ахбороти оперативии воридгардида дар ҳудуди маркази маъмурии вилоят аз воситаи нақлиёти тамғаи Toyota Camry таҳти идораи сокини ҷамоати деҳоти Унҷии ноҳияи Бобоҷон Ғафуров ҷавони 26 сола қарор дошта 100 қуттӣ маводи тарфгарии намуди трейнерро дарёфту мусодира намуданд ки шумораи ададии он 47 000 ғилофаки садодиҳанда ба истилоҳ хлопушкаро ташкил медиҳад. боздоштшуда ин миқдор маводи тарфгариро бо мақсади минбаъд фурӯхтан аз марди 39 сола иstiqomatkунандаи ҷамоати деҳоти Ҳайдар Усмони ноҳияи Бобоҷон Ғафуров ба маблағи пулӣ 7000 сомонӣ харидорӣ карда мебоист дар ҳудуди шаҳри Хуҷанд бо усули чаканафурӯшӣ фурӯшад. хушбахтона ҳадафи нопок ки метавонист дар баробари халалдор кардани осудагии аҳолӣ оқибати нохуши оташангезӣ ё ҷароҳатбардорӣ дошта бошад, аз тарафи милитсияи шаҳри Хуҷанд ошкору пешгирӣ карда шуд. дар ҳаракатҳои боздоштшудаҳо аломатҳои таркиби ҷиноятӣ дар моддаи 199 иловаи 1 кодекси ҷиноятӣ пешбинишуда ҷой дорад. кормандони шӯъбаи вазорати корҳои дохилӣ дар ноҳияи Ҷаббор Расулов низ ҳамин гуна қонуншиканиҳоро дар ду ҳолат ошкор сохтанд. мутаассифона дар ҳар ду ҳолат наврасони 16 сола, хонандагони мактаб, истиқоматкунандагони ҷамоати деҳоти ғулакандоз ва гулхона ба муомилоти маводи тарфгарӣ даст заданд ки кирдори онҳо қобили қабул нест ва ноогоҳиашон дар ин самт аз суст будани корҳои фаҳмонидадиҳӣ дар муассисаҳои таълимӣ ва беназоратӣ аз ҷониби волидон дарак медиҳад. вагарна чӣ гуна як нафар ноболиғе ки манбаи даромади ӯ падару модар аст, пул пайдо карда ба муомилоти маводи тарфгарӣ машғул мешавад. аз яке аз наврасон 4700, аз дуюми 7000 адад маводи тарфгарии намуди трения мусодира шудааст. sinfdoshlarimga, o'zim tengilarga hammasiga aytaman. ба ҳамсолонам тавсия медиҳам ки ба маводи тарфгарӣ наздикӣ накунанд, зеро оқибаташ дар баробари ҷавобгарӣ нороҳатӣ дорад. Oqibati u narsa Blog را 70 سومی از 40 سوم گرفتم و قشلاق ما برآوردم که 200 سامان فروشم و من 60 سامان موند. тавре аз ҷараёни тафтиши пешакӣ бармеояд ба даст овардани даромади пулӣ, дилхушӣ аз садо ё фаввораҳои оташангези маводи тарфгарӣ омилҳое мебошанд ки шаҳрвандон ба муомилоти он даст мезананд. аммо набояд фаромӯш кард ки на қонуншиканӣ, балки риояи қонун шахсро ба саодати зиндагӣ мерасонад. сокини 22 солаи ноҳияи Бобоҷон Ғафуровро суди шаҳри Хуҷанд дар содир намудани ҷинояти савдои одамон гунаҳгор эътироф намуда ба муҳлати 8 солу 6 моҳ аз озодӣ маҳрум кард. таваҷҷӯҳ намоед ба гузориш аз мурофиаи судӣ. дар суди шаҳри Хуҷанд зимни мурофиаи судӣ гунаҳгории истиқоматкунандаи ҷамоати деҳоти Дадабои Холматови ноҳияи Бобоҷон Ғафуров муваққатан сокини шаҳри Хуҷанд ҷавонзани 21 сола барои даст доштан дар савдои одамон ки дар моддаи 130 иловаи 1 кодекси ҷиноятӣ пешбинӣ шудааст тасдиқ ёфт. далелҳои дар рафти чорабинҳои оперативии ҷустуҷӯӣ ва тафтишотӣ ҷамъоварӣ шуда баёнгари он аст ки судшаванда қасдан ҷиноят ба муқобили озодӣ, обрӯ ва эътибори шахсиятро дар ҳолати ҷалб намудан ба танфурӯшӣ дар хориҷи кишвар содир намудааст ки дар меҳвари кирдори ғаразнок даромади пулӣ меистад. судшаванда моҳи декабри соли 2021 бо роҳи фиреб ба боварӣ ҷавонзане даромада ӯро бовар кунонидааст ки дар ҳудуди ҷумҳурии Туркия бо кори сердаромад таъмин менамояд. аммо ба хориҷа расидан замон ҷарбидаро зери асорати қарзӣ гузошта давоми 1 сол ба фоҳишагарӣ водор ва зери истисмори шаҳвонӣ қарор додааст. то лаҳзаи боздошт ва ошкор шудани кирдори ҷиноятӣ бо ҳамин усул боз як шаҳрванди дигар низ моҳи январи соли 2022 аз ҷониби судшаванда бо маслиҳати шарикони ҷиноятиаш ки дар хориҷа қарор доранд ба истисмори шаҳвонӣ гирифтор мешавад.
дар мурофиаи судӣ ба кирдорҳои судшаванда баҳои ҳуқуқӣ дода шудааст, суд ҷазои ҳабсиро раво дид, зеро барои хариду фурӯши одам ва нисбат ба ӯ анҷом додани дигар аҳдҳои ғайриқонунӣ Кодекси ҷиноятии Ҷумҳурии Тоҷикистон ҷавобгарии ҷиноятӣ дар намуди маҳрум сохтан аз озодӣ пешбинӣ намудааст. Суд ҳукм кард Неъматуллои Банижа бо моддаи 130 иловаи 1 қисми 2 бандҳои А, Б, В ё Кодекси ҷиноятии Ҷумҳурии Тоҷикистон гунаҳкор дониста шавад ва ба ӯ дар асоси ҳамин модда ҷазо дар намуди маҳрум сохтан аз озодӣ ба муҳлати 8 солу 6 моҳ бо адои ҷазо дар калони ислоҳии дорои низомаш умумӣ таъин карда шавад. ҷазои аз озодӣ маҳрум гаштан ба муҳлати 8 солу 6 моҳ нишонаи тасдиқи гуноҳ аст, зеро сазовори ҷазо танҳо он нафаре мегардад ки дар амалу рафтори ӯ аломатҳои таркиби ҷиноят ҷой дорад. саҳифаи навбатии барнома вобаста ба вазъи садаманокӣ ва фаъолияти бозрасии давлатии автомобилӣ маълумот медиҳад. Дар ҳафтаи гузашта низ дар ҷодаҳои нақлиётгарди вилояти Суғд ҳодисаҳои роҳу нақлиётӣ ба қайд гирифта шудааст. На дар ҳама ҳолат садамаҳо бе ҷароҳатбардорию ҳалокати инсонҳо ё бе зарарҳои моддиву маънавӣ меанҷоманд. пушти ҳар як ҳодисаи роҳнақлиётӣ ҳаёти инсон дар хатар аст. таҷрибаи ҳаётӣ нишон медиҳад, ки рух додани садамаҳои роҳнақлиётӣ оқибати қоидастезӣ, худбоварӣ ва беинтизомии ронанда ҳангоми идораи воситаи нақлиёт мебошад. Масалан, санаи 12 декабр тахминан соатҳои 1:15 ронандаи воситаи нақлиёти тамғаи Mercedes Benz аломати қайди давлатиаш TG6663 SB01 Сотиболдиев Али Ҷураевич соли таваллудаш 1960 истиқоматкунандаи ҷамоати деҳоти Раҳмонови ноҳияи Турсунзода ҳангоми ҳаракат аз самти шаҳри Хуҷанд ба самти шаҳри Истаравшан дар километри 246 шоҳроҳи Душанбе Хуҷанд-Чаноқ ҳудуди ҷамоати деҳоти Яхтани ноҳияи Деваштич аз сабаби наандешидани чораҳои бехатарӣ вобаста ба номусоидии боду ҳаво аз ӯҳдаи идораи воситаи нақлиёт набаромада ба автомашинаи боркаши тамғаи Мерседес Атекои аз самти муқобил омада истода таҳти идораи ронанда Абдумалик Зиёев истиқоматкунандаи ноҳияи Бобоҷон Ғафуров бархӯрда чапа мешавад. Дар натиҷа ронандаи сабукрав Али Сотиболдиев ва мусофири нақлиёти мазкур марди 62 сола истиқоматкунандаи ноҳияи Турсунзода ҷароҳатҳои гуногуни барои ҳаёту саломатӣ хавфнок бардошта дар ҷои ҳодиса ба ҳалокат мерасанд. ҳодисаи дигари роҳу нақлиётӣ ки оқибати қоидастезии ронанда дар он намудор аст, пахши пиёдагар мебошад, ки бозрасии давлатии автомобилӣ ба қайд гирифт. Санаи 14 декабр тахминан соатҳои 6:30 ронандаи автомашинаи мусофиркаши тамғаи Mercedes Sprinter рақами қайди давлатиаш TG3900TT06 Баротов Хуршедҷон Толибович соли таваллудаш 1988 истиқоматкунандаи ҷамоати деҳоти Дадабой Холматови ноҳияи Бобоҷон Ғафуров ҳангоми ҳаракат дар роҳи нақлиётгарди маҳаллаи сартӯқаи ҷамоати деҳоти Ёваи ноҳияи Бобоҷон Ғафуров ба қисмати рости тарафи нақлиёт пиёдагарди 57 сола Аюбҷон Раҷабов сокини шаҳри Хуҷандро пахш менамояд. пиёдагард бо бардоштани ҷароҳати ҷисмонӣ баъди ба беморхона дастрас кардан ба ҳалокат мерасад. Наандештани чораҳои бехатарӣ ва беаҳамиятӣ нисбати қоидаҳои ҳаракати роҳ ҳолати ба садама мусоидаткунанда мебошад. нақлиёти мусофиркаш дар хатсайри рақами 129 ҷамъияти саҳомии кушодаи сорбони шаҳри Хуҷанд ба фаъолияти мусофиркашонӣ вобаста карда шудааст. ҳарчанд вобаста ба вайрон намудани қоидаҳои дағали ҳаракат дар роҳ ба монанди идораи воситаи нақлиёт дар ҳолати мастӣ бо инаҳои сиёҳу хира карда шуда ва бе иҷозатномаи бозрасии давлатии автомобилӣ рондани нақлиёт аз ҷониби шаҳрвандон пайваста гузоришҳо тавассути воситаҳои ахбори омма ба самъи аҳолӣ расонда мешавад, аммо мутаассифона ин ҳолатҳо боз ҳам такрор меёбад. фаъолияти шабонарӯзии кормандони бозрасии давлатии автомобилӣ дар вилояти Суғд нишон медиҳад, ки бархе аз ронандагон бо ин амал ҷони худу дигаронро дар хатар мегузоранд. Масалан, Шаҳрванд Маҳкамов Қадриддин сокини шаҳри Исфара воситаи нақлиёти худро тамғаи Kia Sport рақами транзитиаш N8205 аз 02 дар ҳолати мастӣ идора менамуд. мисоли дигар Шаҳрванд Худойбердиев Ағобек Бердиевич сокини шаҳри Панҷакент баъди истеъмоли маводи мухаддир сари чандбари воситаи нақлиёт тамғаи Mercedes Benz рақами қайди давлатиаш 6406 FF02 нишаста дар ниҳоят кирдори ғайриқонуниаш ошкор гардид. нисбати номбурдагон бо дастрасии моддаи 32
52 кодекси ҳуқуқвайронкунии маъмурии ҷумҳурии Тоҷикистон парвандаҳои маъмурӣ тартиб дода шуда барои чораҷӯӣ ба мақомоти судӣ ирсол карда шудааст. Кормандони бозарасии давлатии автомобилӣ зимни бурдани назорати доимӣ аз болаи иштирокчиёни ҳаракат дар роҳ қонунвайронкунии ронандагоне ки воситаи нақлиёти худро бе иҷозатномаи сиёҳшиша ё шишаҳои сиёҳу хираи шамолгардони пешрӯй ба истлоҳ напавал идора менамуданд ошкор карда шуд. Ҳамин тавр Обидов Обиҷон Олимҷонович истиқоматкунандаи шаҳри Хуҷанд ронандаи воситаи нақлиёти тамғаи Kia K5 рақами қайди давлатиаш 0520 LL02 Почев Неъмат Салоҳиддинович истиқоматкунандаи шаҳри Истарафшан ронандаи воситаи нақлиёти тамғаи Mercedes Benz бо рақамҳои транзитӣ барои риоя накардани талаботи қонунгузории қоидаҳои ҳаракатиро нисбаташон протоколҳои маъмурӣ тартиб дода шуд. Боз ронандагоне ёфт мешаванд ки ҳангоми сари чамбараки воситаи нақлиёт нишастанд ба талаботи қонунии корманди бозарасии давлатии автомобилӣ итоат накарда ҳаракати худро давом медиҳанд. Масалан, ронандаи воситаи нақлиёти Honda Accord рақами қайди давлатиаш 7473 KO02 Усмонов Абдураҳмон Насимҷонович сокини шаҳри Хуҷанд. Мисоли дигар Шаҳрванд Миршарипов Баҳромҷон Аюбович сокини шаҳри Бустон ронандаи воситаи нақлиёти BMW рақами қайди давлатиаш 0003 VG02 нисбати номбурдагон бо дастрасии моддаи 322 қисми 1 кодекси ҳуқуқвайронкунии маъмурии ҷумҳурии Тоҷикистон парвандаҳои маъмурӣ тартиб дода шуда барои чораҷӯӣ ба мақомоти суд ирсол карда шуд. Ба низом даровардани интизоми иштирокчиёни ҳаракат дар кӯчаву роҳҳо таҳти назорати доимӣ роҳбарияти шӯъбаи бозарасии давлатии автомобилӣ қарор дошта баргузор намудани рейду чорабиниҳои мақсаднок дар ин самт идома хоҳад ёфт. ташкил намудани монеъҳои сунъӣ барои танбашавии воситаҳои нақлиёт ки дар ҳар сурат метавонад ҳолати садамавиро эҷод намояд нишонаи ҳаракатҳои беодобонаи баъзе аз ронандагон буда барои рафъи он ҳайати шахсии бозарасии давлатии автомобилӣ тадбирҳои зарурӣ меандешад. ҳолати дигари ташвишовар ки он низ маданияти пасти ронандагонро бозгӯ менамояд ин банд намудани пайроҳаҳои пиёдагард бозистӣ ва таваққуфи воситаҳои нақлиёт дар қатори дуюм ва сеюми ҳаракат мебошад. ҳол он ки барои бехатарии ҳаракат дар шароити бехатарро фароҳам овардан бо амал ва беамалиҳои худ ба дигар иштирокчиёни ҳаракат дар роҳ зарар нарасонидан масъулияти ҳар як ронанда аст. ғайр аз ин дар мавзеи гаражи Волга устоҳои воситаи нақлиёт низ ҳаёти худ ва атрофиёнро зери хатар гузошта дар қадди роҳи мошингард воситаи нақлиётро таъмир менамоянд. ин амал агар аз як ҷиҳат ба ҳаёт ва саломатии худи онҳо хатар ворид созад аз самти дигар барои дигар иштирокчиёни ҳаракат ҳолати садамавиро ба вуҷуд меорад. илова бар ин дар назар бояд дошт ки Хуҷанд маркази маъмурии вилоят аст ва ҳаморӯза ҳамлу нақли автомошинаҳои зиёд тавассути ин шаҳр сурат мегирад. вобаста ба вазъи ба амал омада баҳри пешгирии танбашавии воситаҳои нақлиёт роҳҳо ва таъмини бемамнуъияти ҳаракати онҳо имрӯзҳо аз тарафи кормандони шӯъбаи бозарасии давлатии автомобилӣ раёсати вазорати корҳои дохилии ҷумҳурии Тоҷикистон дар вилояти Суғ ва шӯъбаҷаи бозарасии давлатии автомобилии шӯъбаи вазорати корҳои дохилии ҷумҳурии Тоҷикистон дар шаҳри Хуҷанд гурӯҳҳои корӣ ташкил карда шуда дар минтақаҳои истгоҳи Абречим назди бозорчаи маҳаллаи 34 ва назди гаражи Волка чорабиниҳои мақсаднок роҳандозӣ менамоянд. зимни гузарондани чорабинии мақсаднок нисбати ронандагоне ки дидаву дониста воситаи нақлиёташонро дар роҳҳои пиёдагард қатори дуюми роҳи мошингард зери аломатҳои роҳ ва бархилофи талаботҳои қоидаҳои ҳаракати роҳ дар ҷойҳои номувофиқ таваққуф намуданд аз ҷониби кормандони шӯъбаи бозарасии давлатии автомобилӣ тибқи талаботи моддаҳои 324 346 ва 291 қисми 1 кодекси ҳуқуқвайронкунии маъмурии ҷумҳурии Тоҷикистон маводҳои маъмурӣ тартиб дода шуданд. ҳамзамон чанд адад воситаҳои нақлиёте ки беназорат гузошта шуда буданд бо истифода аз воситаи нақлиёти кашолакунандаи эвакуатор барои чораҷӯӣ ба майдончаи ҷаримавӣ дастрас карда шуд. таъмини вазъи бехавфии ҳаракатиро аз як тараф агар ба фаъолияти бозарасии давлатии автомобилӣ вобастагӣ дошта бошад аз ҷониби дигар ҳар як иштирокчии ҳаракат дар роҳро зарур аст қоидаҳои ҳаракат дар роҳро бечунучаро риоя намояд. инҷо расидем ба интиҳои барнома. чун ҳамешагӣ милитсия ба шаҳрвандон бо интизомӣ ва риояи қонунро тавсия медиҳад. тамошобинони арҷманд бигзор саодати зиндагӣ насибатон бошад. то дидори навбати хайр.